дуруд дӯстони азиз, мухлисон ва ҳаводорони футзал, якояки шуморо ба тамошои шаҳру тавзеёти даври якуми серияи Про 2019 худ лигаи касбии футзали Тоҷикистон даъват мекунем. тӯли тақрибан ним соати дар пешбуда бо шумо ман Гулрӯз Худоназарзода хоҳам буд. Set my heart afire. шаҳру тавзеёти худро аз бозии марказии даври якум ва марҳилаи аввали серия Про 2019 даъват мекунем. ду қувваи асосӣ дар футзали тоҷик бар сайри рақобат ворид гардиданд: қаҳрамони феълӣ дастаи Сорокомпания ва дастаи Сипар, ки дар мавсими гузашта тавонист дар зинаи дуввум пас аз хотими мавсим қарор бигирад. дастаи Сипари шаҳри Хоҷанд ба меҳмонии Сорокомпания шаҳри Душанбе омад. ҳамеша бозӣ байни дастаи Сорокомпания ва Сипар ҷолибу диданӣ, пурмазмун ва ҳуҷумкор сурат мегирад ва ин бозиам аз зумраи чунин дидорҳо буд. пеш аз шурӯъ шудани мавсим албатта ҳар ду дастам талош карданд то ҳайати худро бо бозигарони қавӣ комил binамоянд ва ҳам дастаи Сипар ва ҳам дастаи Соро бозигарони хеле зиёдро харидорӣ намуданд. дастаи Сорокомпания 4 футболбози навро харидорӣ кард ва дастаи Сипар бошад барзами бозигарони нав доштанаш Ҷан Леганеро харидорӣ кард ва ҳамчунин мутахассиси хориҷӣ Деян Дедовичро ба ҳайси сармураббӣ даъват кард. дар охири қисми аввали дидор аз зарбаи ҷаримавӣ Идрис Ёров зарба зад, ки яке аз футзалбозони нав дар дастаи Сорома замин бозигар аст. бозигари тими мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон ҳам маҳсуб мешавад ва ӯ дар дақиқаи 19 рақобат тавонист ҳисоби бозиро 1-0 ба нафи дастаи Суро бинамояд ва нимаи аввал бо ҳамин ҳисоб анҷом ёфт. дар қисми дуввуми дидор бисёр имконоти хуб барои Умед Кузиев ба миён омад, вале ӯ натавонист аз удаи истифода кардани ҳолати хуби голзанӣ барояд. бар муқобили бозигарони дастаи Сипар қоидаи бозӣ вайрон гардид. вазъияти маъмулиро онҳо хеле хуб истифода карданд. бубинед чӣ гуна рақибро дар ғафлат гузоштанд. ва Ризопур Меронӣ дар дақиқаи 23 ҳисоби бозиро баробар 1-1 мегардонад. ин бозигаро дар афзонаи хариду фурӯши футзалбозон дастаи Сипар ба ҳайати хеш ҷалб намуд ва тавонист ӯ ҳисоби бозиро баробар 1-1 бинамояд. Умед Кузиев бозам як фурсати хуби голзаниро аз даст дод, вале дар ҳолати минбаъда бозигузории хуби Умед Кузиев ва Файзалӣ Сардоров ба голи дуюми дастаи Суро овард, ки Умед Кузиев ҳисобро дар дақиқаи 24 рақобат тавонист 2-1 ба нафи дастаи шаҳри Душанбе бигардонад. пас аз он ки ин гол ба самар расид, талоши футболбозони дастаи Сипар бештар гардид. онҳо талош намуданд то ҳисоби бозиро баробар бисозанд ва албатта имкониятҳои бештари голзанӣ бозам барои дастаи Суро буданд. бубинед ки чӣ гуна ҳолати хубро Файзалӣ Сардоров аз даст медиҳад ҳангоме ки тақрибан 1-1 бо дарвозабон баромад ва бозам як ҳолати дигаро Муҳаммад Шарипов аз даст дод, ки зарбаи задаю ба тири дарвоза бархӯрд. ҳолатҳои баъзбарангез хеле зиёд дар ҳамин дидор ба чашм мерасиданд. дар қисми дуввуми рақобат шумораи фолҳои ҳар ду даста бештар аз ҳадди муқаррар шуда шуданд, барзиёд буданд ва ба ҳамин хотир ҳар ду даста ҳам чанд дабл пеналтиро ҷониби дарвозаи ҳам раво намуданд. Ризопур Меронӣ ба канор партов кард. вазъияти хеле хуби голзанӣ дастаи Сипар буд, вале бозам бозигарони ин тим натавонистанд тӯбро ба дарвоза ворид бинамоянд. вазъияти беҳтарини голзанӣ барои Шарип Насимов фароҳам омад, вале бозам дарвозабони дастаи Сипар тавонист ин ҳолатро рафт бинамояд ва нагузорад то ҳисоби бозӣ 3-1 бигардад ба нафи дастаи Суро. Некрӯз Али Маҳмадов ҳам як зарбаи қавиро зад.
рад ва зуде бартараф кардани зарбаи задаю ҳам Фарохони, яъне дарвозабони дастаи Сипар тавонист ки барояд. Умед Кузев қоидаи бозиро вайрон кард ки ин аллакай қоидастези шашум буд. Ба ҳамин хотир дабл пеналти таъин гардид ба дарвозаи Фирӯз Бекмуродов ки тавонист Ризопур Меҳронӣ дубл кунад дар дақиқаи 37 ва ҳисоби бозиро баробар созад 2-2. Аммо пас аз 1 дақиқа тавонист Муҳаммад Шарипов ба задани гол даст ёбад ва ҳисоби бозиро ин футзалбози ҷавон 3-2 ба нафи дастаи Соро компания мегардонад. Чунон ба назар расид ки бозӣ бо ҳамин натиҷа анҷом меёбад, вале дар охири рақобат футзалбозони дастаи Сипар такя ба хати ҳуҷум кардан, бисёр амолатҳои хуби гузаниро ба миён овардан. ин бори дигар дар санаи такрор гол задаи Муҳаммад Шарипов ма шумо нишон дода мешавад, вале дар охири рақобат тавонистанд шогирдони Деян Дедович бо кӯшиши футзалбози нави ин тим, собиқ футзалбози дастаи Сан-Сити кишвари Қирғизистон Рустам Ҳомидов ҳисоби бозиро баробар кунанд ва ин футзалбоз тавонист голи хеле муҳимро барои дастаи Сипар ба самара расонад ва ҳисоби бозӣ дар классикои футзали тоҷик 3-3 шуд. ман бозӣ душворро мунтазир будам, чунки мо бо қаҳрамони феълӣ бозӣ доштем. вале мо ба пойтахт на танҳо ба хотири бозӣ, балки бо мақсади ғалаба омадем. имрӯз мо натиҷаи мусовӣ ба даст овардем, вале умедворам ки дар бозии минбаъда ғалаба насиби мо мешавад. мақсади ягонаи мо чемпионшавӣ ҳаст. мо атрофи мавқеи дуввум ҳатто андеша ҳам намекунем. барои мо зинаи дуввум муҳим нест. мо чемпион шудан мехоҳем ва бовар дорам ки ба мақсадамон мерасем. дар Лубнон 6 сол кору фаъолият намудам. вақте ки аввалин маротиба ба Лубнон рафтам, вазъият он қадар мусоид набуд. давоми 6 сол дастаеро ба майдонҳои рақобат овардам ки дар қураи Осиё натиҷаҳои назаррасро нишон дод. агар дар Тоҷикистон мо корро бо чунин тарзинома бидиҳем, бовар дорам ки мо боз ҳам дар муддати кӯтоҳтар ба дастоварди хуб ноил мегардем. бозӣ барои ҳар ду даста мушкил буд. бозии аввали ки чемпионат буд, бозии аввал буд. мо намедонам ки на барои Сипар, на барои мо мунтазир будем ки бозӣ душвортар мешавад. вақте ки довари майдон ягон қарор қабул мекард ва ба ҳисоби бозӣ таъсир мерасонад, дидам инспектор аст, комиссар аст, қоидаро намедонанд, қоидаи элементари футзалро намедонанд, бояд кор кунанд. вақте ки бозӣ тезу тундаст, бояд кор кунанд. баъди голи задаи мо байни бозингарони мо ва бозингари дастаи ҳариф муноқиша шуд. вақти бозӣ набуд. довар корти сиро ба ду бозингар дод. барои мо 3 каса бозӣ кардем ва 4 каса. ва ҷараёни бозӣ набуд, барои ки бозӣ сар шудагӣ набуд. баъд корти сурух дод. бояд ҳар ду даста 2 дақиқа бо 3 бозингар бозӣ мекарданд. бозингари ҳариф 4 бозингар кардем, нафаҳмам якум бор инро мебинад. баъд дастаи ҳозираш беҳтар аст. дастаи ҳозираш назар ба дастаи сугузашта беҳтар аст, лекин як чизе ма ба дастаи ҳариф аҳамият наметиҳем. проблема мушкили асоси дастаи хидмо аст. лаҳзаи гулозаниро мезадем ва фарам дастаи соли гузашта буд, дастаи ин сола буд. лекин 6-6 ва фикри мо бозингари мо зиқ шуданд. шояд ба бозӣ мусовӣ, бозингари ҳариф хурсанд шуд. боз як бозии дигари ҷолиб ва диданӣ дар даври якум бозӣ байни дастаи Артиш ва Помир маҳсуб мешуд. дар футзали тоҷик як навгонӣ аз бинандагони арҷманд бори аввал аз минтақаи кӯсторони Осмонбӯс, яъне аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, дастае дар чемпионати Тоҷикистон ширкат меварзад. ин дастаи Помир маҳсуб мешавад. дастаи нафтаъсис аст ва ин мавсими аввалини ширкати дастаи Помир дар серия прои худ дар лигаи касбии футзали Тоҷикистон маҳсуб мешавад. вале ҳамагон дар мавриди ин даста бохабар буданд, чунки дар мусобиқаи пеш аз мавсими онҳо то ба финал рохат гирифтанд ва дар финал бо дастаи Соро бозӣ намуданд ки онҷо дастаи Соро албатта бо ҳисоби 6-1 ғалаба кард. аммо ҳамагон пай бурданд ки дастаи Помир як қувваи наве аст дар футзали тоҷик. Акмал Алиназаров дар дақиқаи якуми рақобат ҳисоби бозиро боз кард ва ҳисоб 1-0 ба нафи дастаи Помир гардид. пас аз ин бошад вазъиятҳои хавфнок дар назди дарвозаи Артиш хеле зиёд ба чашм мерасиданд.
пенальти таъин гардид ба дарвозаи дастаи артиш ки онро натавонист бо гол албатта анҷом бидиҳад Акмал ва дар нимаи аввали рақобат чанд имконияти хуби голзаниро дастаи артишам ба миён овард, вале имкониятҳои беҳтарини голзанӣ маҳз барои дастаи Помир ба миён омаданд ки дар дақиқаи шашум Сино Карамхудоев аз фосилаи хеле дур зарба зад ки зарбаи задаи ӯ бо голи бисёрам зебо анҷом меёбад. яке аз дифогарони беҳтарини дастаи Помир ки дар футзали кишвар метавонад яке аз беҳтаринҳо дар мавқеи хеш бошад. ва дар идома бозам бозигарони дастаи Помир ба ҳуҷум мегузаштанд. зарбаи Файзен Раҳматшоевро айни ҳол мебинем ки аз болои дарвоза аз майдон берун мегардад ва бозам ба ҳуҷум гузаштанд. бубинед 3-1 футзалбозони дастаи Помир ба ҳуҷум мегузаранд ки албатта ҳамлаи онҳо бо гол хотима меёбанд ва дар дақиқаи 7 рақобат Субҳон Қурбонов иштибоҳан тӯбро ба дарвозаи хеш ворид мегардонад. ҳисоб 3-0 мегардад ва ҳамчунин дар дақиқаи 7 рақобат пас аз он ки футзалбозони дастаи артиш аз маркази майдон бозиро шурӯъ карданд, Файзен Раҳматшоев гол ба самар расонд ва ҳисоби бозиро 4-0 ба нафи дастаи навтаъсиси Помир мегардонад. дар мусобиқаи қабл аз мавсимӣ ки аллакай дар мӯридаш ҳарф задем, дар як гурӯҳ бо дастаи Соро қарор дошт дастаи Помир ва тавонист дар марҳилаи гурӯҳӣ бо ин даста бозиро бо натиҷаи мусовӣ анҷом бидиҳад. яъне онҷо бозӣ 3-3 шуд, аммо дар финал пас он Помир шикаст хӯрд. дар дақиқаи 23 Баҳром Раҷабов бозам як голи дигарро иштибоҳан ба тури дарвозаи хеш равон месозад. ҳисоб 5-0 гардид. пас аз он бошад бозам Файзен Раҳматшоев як голи дигарро ба номи хеш савт менамояд ва ҳисобро ӯ 5-0 мегардонад. барои ин футзалбоз голи дуввум буд ки ӯ голро дар дақиқаи 24 ба самар расонид. пас аз ин бошад навбати Мусиддин Нуриддинов фаро расид ки ӯ паёпай дар зарфи як дақиқа 2 голро ба самар расонид. дар дақиқаи 26 рақобат голи аввал ӯро мушоҳида кардем ва ин голи дуюми ӯ маҳсуб мешавад ки аз фосилаи дур зарба зад ва зарбаи задаи ӯ бо гол анҷом ёфт. пас аз гузораи 8 дақиқа ин футзалбоз тавонист як гол дигарро ба самар берасонад, вале пеш аз ин бошад имконияти беҳтарини голзанӣ барои бозигарони дастаи артиш ба миён омад ки натавонистанд бо замонро истифода баранд ва бо партофтои кӯтоҳ ва миёна хеле зебо ба хати ҳуҷум гузаштанд футзалбозони Помир ва дар дақиқаи 34 Мусиддин Нуриддинов голи сеюми худро ба самар расонд ва тавонист ҳисоби бозиро 9-0 бигардонад. пас аз ин бошад Файзен Раҳматшоев ҳам хетрик кард. дар ҳамин рақобат ҳисоби бозиро ин футзалбоз 10-0 намуд, аммо бозигарони дастаи артиш тавонистанд як голи шармшиканро ба ҳадаф бирасонанд. пас аз он ки бозигарони Помир ба иштибоҳ роҳ доданд. туп нахуст ба сутуни дарвоза бархӯрд ва пас он Субҳон Қурбонов тавонист гол ба ҳадаф бирасонад ва ҳисоби бозӣ 10-1. маҳз бо ҳамин ҳисоб дастаи Помир дар бозии дебютии хеш дар чемпионати Тоҷикистон ба футзал ғалаба ба даст овард. اولین بازیمون بود. بازی خوبی و بچه‌ها ارائه دادن. حالا تیممون هم تیم خیلی قوی نبود. تیم ارتش تیم زیاد قوی نیست، ولی باز ما هیچ تیمی رو سست نمیگیریم. ما بازی خودمون رو میکنیم، کار نداریم. ما ان شاءالله اول هدفمون اینه که بتونیم هفته‌های اول، دوم، سوم بتونیم کم ترک بچه‌هامون خودشون رو همدیگه رو پیدا کنن. اولین هدفمون اینه که بتونیم ان شاءالله این تیمی که پامیر اولین بار اشتراک کرده در چمپیونات تاجیکستان بتونیم ان شاءالله به 4 تا کمند اول برسونیم. این هدف ماه. یعنی یه رقیب خوب باشیم برای تیم‌های اول و دوم، برای تیم‌های دیگه. یه لیگ خوب بشه، لیگ با قوت‌تر میشه. ما هدفمون این هم هستش که ان شاءالله رقیب ساده و پراستویی نباشیم برای سرو، برای خوجند، رقیب راحتی نباشیم. این هدف ما. سرشبی ما با بعضی سبب‌ها کمتر دیرتر سر کردیم تمرین رو. از یک دیگر نفهمی بازیگران از همین سبب از محدود بودن تمرین و کم بودن تمرین همین رخ داد باخت. اصلا سببش همین بود. بازیگران پامیر اصلا این پیشتر یک تورنیری بود. آنها ما میدونیم که بر وقت تمرین میکردن، بازی خوب نشان دادگی بودن. ما میدونستیم که دسته بچه‌های خوب جمع شدگی بودن. آنها بر وقت حتی یک ماه، دو ماه، سه ماه تمرین داشتن.
بازی دیگری دور یکم بین دستای کران شهر دوشنبه و رفشن شهر کلوب دایر گردید. این بازی هم در پایتخت کشورمون در شهر دوشنبه برگزار شد. البته معلوم است که دسته کران از فوتبال بازون خیلی هم جوان ترکیب یافته است و چون که سمربین دسته هم اشاره کرد، البته مقصد اساسی دسته کران این جمع آوری کردن بازیگران جوان و آماده ساختن اونها با تیم منتخب کشور محسوب میشود، با تیم منتخب جوانان تاجیکستان. البته در موسم کنونی باز هم چند فوتبال باز دیگر رو خریداری کرد. البته دو بازیگر اساسی این تیم رفتند، اونها در موسم گذشته بازی خوب رو نشون دادن. این ادریس سیوروف همچون کامران علیف محسوب میشوند فوتبال بازان تیم جوانان کشور که در موسم گذشته شرف این دسته را حمایت میکردند و اکنون اونها بعد دسته سورو کمپانیا گزارش نمودند، یعنی با صف قهرمانی فعلی تاجیکستان گذاشتن این دو فوتبال بازی با مورد. دسته کران در دقیقه ششم رقابت با زدن گل دست یافت. این مهراب رحیموف بود که حساب بازی رو باز نمود و از آغاز دیدار چنان به نظر رسید که دسته کران امکانات بیشتر گلزنی دارد. اونها پیوسته در هجوم قرار داشتن، مرتبا وضعیت خطرناک رو به میان آوردن. اینول یکی از اونها رو مشاهده کردیم، ولی اینجا دروازه‌بان توانست وضعیت گلزنی رو از بین برد. قاعده بازی ویران شد و با نقطه ضربه پنالتی اشاره کرد، با نقطه ضربه 10 متر با دبل پنالتی. وضعیت خوب بود برای زدن گل، ولی نتوانست فوتبال بازی دسته رفشن توپ را به دروازه وارد بنماید و حساب را برابر گرداند. بهترین امکانیت بر این چیز با بازیگری دسته رفشن فراهم آمده بود. هر دو این تیم در موسم گذشته در لیگ کسبی فوتبال تاجیکستان یعنی در سال 2018 اشتراک نمودند و البته با زینای بلندترین اونو رو نیفتند، ولی توانستند رقابت‌های خوبی رو نشون میدن. دسته کران تنها سال دوم است که شرکت می‌ورزد. این دسته خیلی جوان محسوب می‌شود. سال گذشته زیر روبری کامران شودیف این دسته بازی می‌کرد و امسال باشد سرمربی نو دارد ایرج نوسیوف که تونوزه توانسته که دسته خوبی رو آماده بسازد به موسم. در دقیقه 32 رقابت سمندر ریزوموف گل به ثمر رساند و حساب بازی رو این بازیگر جوان توانست که 2-0 بر سود دسته کران بنماید. بازیگران رفشن باشند نتوانستند در خط هجوم و همچنین در خط دفاع هم بازی خوبی رو نشان میدن. بازم یک دبل پنالتی دیگر ضربه جانب دروازه زده شد، ولی نتوانست بازیگر دسته کران توپ را به دروازه وارد بنماید. یک وضعیت خوفناک دیگر در آخر رقابت به میان آمد. ضربه هم زده شد جانب دروازه، ولی بازم مشاهده کردیم که این ضربه هم به نتیجه خاتمه یافت. در آخر قسم دوم دیدار امکانات‌های بهتری گلزنی محض برای دسته کران به میان آمدن. اینیول هجوم دسته رفشن رو می‌بینیم که بازم یک حالت خیلی خوب گلزنی رو اونها برباد می‌دهند، از دست می‌دهند و پس از همین هجوم دسته کران با هجوم خیش گذشت و در دقیقه 37 بختیار رسولی حساب بازی را 3-0 به نفع دسته کران نمود. تو با همین دم وضعیت‌های خوفناک بیشتر گردیده بودند و با یک گل زده خود جواب گرداند دسته رفشن که این گل را جمعخان دولت در دقیقه 40 بعد رساند و بازی با حساب 3-1 به نفع دسته کران به انجام رسید. در این بازی همین را گفتم میتوانم که ما موسم تیاری به امسال رو کمک دیر سر کردیم، با همین نگاه نکرده امروز به رقیب خود دست بالا شدیم، اما از بازی ما قناعتمند نیستم از روی آنکه ما بازی خوب نشان ندادیم. ولی من فکر دارم که در بازی های آینده و من بعدی ما دسته ما بسیار بیشتر خوب و خوبتر بازی میکند، از آن سبب که بسیاری بازیگران ما دسته بازیگران یاش میباشند که در تیم کران بازی میکنند و ما کوشش میکنیم که بازیگران جوان رو به تیم دعوت کنیم و در آینده برای تیم جوانان تاجیکستان کمک کرده توانم. مقصد اساسی تیم ما اون میباشد که ما تصمیم گرفتیم که بازیگران جوان رو تیار کنیم برای دسته منتخب جوانان و آهسته تا دسته منتخب ملی بریم و
ҳар вақте ки ба майдон мебарад албатта ҳеҷ кас намехоҳад ки дар бозӣ бойтед ва дар мақсади мо дар ҳар як бозӣ баромада бозии хуб нишон дода ва кӯшиш кардам ки даст боло шавад. Ман медонам ки ба мо душвор мешавад, мушкил мешавад, аммо ягон чизе ки мо наметавонем нест. Ҳама ду дасту ду подора мо бояд буроем бар зидди дилхоҳ рақибе ки бар зидди мо бозӣ мекунад футбол бозӣ карда бозии хушро нишон дода ва кӯшиш кунем ки ҳамон имтиёзотро ба даст орем. як бозии дигари даври якумин бозӣ байни дастаҳои Самандари шаҳри Тортузода ва Истарафшани шаҳрӣ. Истарафшан буд. Ин бозӣ дар шаҳри